президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат, раиси ҳукумати кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, маҷлиси васеи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Дар кори маҷлис роҳбарият ва аъзои ҳукумати кишвар, дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва воҳидҳои сохтории он, роҳбарони мақомоти марказии давлатӣ, идораҳои назди президент ва ҳукумат, корхонаву муассисаҳои ҷумҳуриявӣ, раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо, роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти олӣ, марказҳои татбиқи лоиҳаҳои давлатии сармоягузорӣ, бонкҳои давлатӣ ва саҳомӣ, рӯзномаву маҷаллаҳои расмӣ ва дигар шахсони масъул иштирок карданд. Дар маҷлиси васеи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон натиҷаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии кишвар дар соли 2024 муфассал баррасӣ гардида, вазифаҳои асосӣ барои соли 2025 муайян карда шуд. дар қисмати аввали маҷлис нахуст ҳисоботи сарвазири кишвар Қоҳир Расулзода оид ба натиҷаҳои рушди иқтисодӣ ва иҷтимоӣ дар соли 2024 шунида шуд. тавре таъкид гардид, соли 2024 дар ҳаёти сиёсиву иқтисодии кишвар як қатор пешравиҳои назарраси иҷтимоию иқтисодӣ ба миён омад. дар натиҷаи татбиқи сиёсати хиратмандона ва дурбинонаи президенти кишвар рушди иқтисодиёт дар сатҳи устувор нигоҳ дошта шуд. ба таъкиди сарвазири кишвар дар давраи ҳисоботӣ ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба 154,3 миллиард сомонӣ баробар гардид, ки нисбат ба соли 2023 22,6 миллиард сомонӣ зиёд мебошад. таваррум дар сатҳи 3,6% нигоҳ дошта шуд, ки ин нишондиҳанда нисбат ба соли 2023 0,2 банди фоизӣ кам мебошад. соли гузашта нақшаи қисми умумии даромади буҷети давлатӣ иҷро гардида, воридоти маблағҳо ба буҷет 46,9 миллиард сомониро ташкил дод, ки нисбат ба нақшаи пешбинишуда 1,8 миллиард сомонӣ зиёд мебошад. дар соли 2024 нақшаи ҷамъоварии андозу пардохтҳо аз ҷониби кумитаи андоз дар сатҳи 105,3% ё 20,4 миллиард сомонӣ ва хадамоти гумрук 106,8% ё 9,7 миллиард сомонӣ таъмин гардид, ки нисбат ба нақша мутаносибан 1 миллиарду 18 миллион сомонӣ ва 618 миллион сомонӣ зиёд мебошад. зикр гардид, ки ба қисми даромади буҷети суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа аз ҳисоби андози иҷтимоӣ 3,8 миллиард сомонӣ ворид гардид, ки нисбат ба нақша 9,4% зиёд мебошад. сарвазири кишвар иброз доштанд, ки дар соли ҳисоботӣ суръати рушди соҳаи саноат 20% таъмин ва ҳаҷми сесоли маҳсулот ба 53,8 миллиард сомонӣ баробар гардид. соли 2024 дар ҳудуди кишвар 740 корхонау коргоҳҳои нави истеҳсолӣ, аз ҷумла 528 корхонаи нави саноатӣ бо таъсиси наздики 20 000 ҷойҳои кории нав, иловагӣ ва барқароршуда мавриди истифода қарор дода шуд. таъкид гардид, ки бо мақсади таъмини устувории низоми энергетикии кишвар ва истифодаи самараноки манбаъҳои барқароршавандаи нерӯи барқ дар соли сипарашуда, корҳо дар доираи 18 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ барои бунёд ва таҷдиди нерӯгоҳҳои барқӣ, кам намудани талафоти нерӯи барқ ва ҷорӣ намудани низоми билингии он, электрофикатсияи деҳот, бунёди хатҳои интиқол ва тақсимоти барқ ва солимгардонии вазъи молиявии соҳа ба маблағи умумии 1,7 миллиард доллар ба роҳ монда шуд. соли ҳисоботӣ ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ба 74 миллиард сомонӣ расонда шуда, суръати афзоиши он ба 10,6%, аз ҷумла растанипарварӣ 13,4% ва чорводорӣ 4,9% баробар гардид. бо мақсади дастгирии соҳибкорӣ ва беҳсозии фазои сармоягузории таи солҳои охир аз ҷониби ҳукумати кишвар бо роҳи пешниҳод намудани имтиёзҳои андозию гумрукӣ дар самти рушди истеҳсолоти дохилӣ як қатор тадбирҳо андешида шуд. тибқи маълумоти пешакӣ дар соли 2024 ба кишвар 4,9 миллиард доллар сармояи хориҷӣ ворид шудааст, ки нисбат ба соли 2023 2,1 миллиард доллар ё 73% зиёд мебошад. дар соли 2024 маҷмӯи лоиҳаҳои сармоягузории давлатии амалкунанда дар кишвар 90 адад ва ҳаҷми маблағи онҳо 51,9 миллиард сомониро ташкил намуд.
در نتیجه اندیشیدن چاره‌های عملی سال 2024 گردش سودا 13.6% افزایش یافته، حجم آن به 65.8 میلیارد سومانی برابر گردید. سروزیر کشور اظهار داشتند که در دوره حساباتی شماره مؤسسه‌های تا مکتبی در جمهوری به 744 عدد رسید که در مقایسه با سال 2023 27 مؤسسه زیاد می باشد. شماره مرکزهای انکشاف بروقتی کودک باشد در این دوره 503 عدد زیاد شده است. سال 2024 در جمهوری 273 عدد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی و بنا و صنفخانه‌های علاوگی برای 57610 جای نشست در یک بست بنیاد گردید. در مجموع 2,357,000 خواننده به تحصیل فرا گرفته شد. سال حساباتی در جمهوری 65 مؤسسه تحصیلات ابتدایی کسبی فعالیت نمود که در آنها از روی 14 سمت و 135 اختصاص 23500 نفر خواننده به تحصیل فرا گرفته شدند. تأکید گردید که با مقصد رشد ساحه تندرستی و سری وقت برطرف نمودن مشکلات موجوده، سال 2024 از حساب بودجه دولتی برای رشد ساحه 3.7 میلیارد سومانی روانه کرده شد که نسبت به سال 2023 12.6% زیاد می باشد. گفته شد که در سیاست دولت تاجیکستان تنظیم مناسبت‌های مهنتی، رشد بازار مهنت و با شغل تامین نمودن اهالی موقع اساسی دارد. دوام سال 2024 با مساعدت مقامات دولتی شغل اهالی از جمله توسط یارمارکه‌های جای‌های کاری خالی 22,500 نفر به نمودهای گوناگون شغل تامین گردیدند. در سال 2024 از حساب همه سرچشمه‌ها 247,000 جای‌های کاری نو تأسیس شد که از این 74,000 دائمی می باشد. طور ذکر شد پیشروی‌ها در سمت رشد سیاحی، ترغیب و تشویق و رواج دادن هنرهای مردمی به نظر می رسد. از جمله گفته شد که در سال 2024 1.4 میلیون سیاح به تاجیکستان تشریف آوردند. تأکید گردید که در این دوره در سمت برگزاری چاره‌بینی‌های فرهنگی و عمومی و معرفتی فعالیت ساختارهای دولتی تقویت داده شد. بخصوص برگزاری برنامه فرهنگی بخشیده به بزرگداشت مولانا جلال‌الدین بلخی در قرارگاه یونسکو، اینچنین به فهرست میراث غیرمادی بشریت وارد گردیدن جشن مهرگان و صنعت ساخت و نواختن رباب از قبیل رویدادهای مهم به حساب می روند. در ادامه مجلس وسیع حکومت کشور حسابات وزیر مالیه فیض‌الدین قهارزاده، وزیر رشد اقتصاد و سودا ذوقی ذوقی‌زاده، رئیس کمیته انداز نصرت الله دولتزاده، سردار خدمات گمرک خورشید کریمزاده و دیرکتور اگنتی سقورت اجتماعی و نفقه دلمراد دولتزاده شنیده شد. سرور دولت محترم امامعلی رحمان با راهبران وزارت و اداره‌های سمت اقتصاد و مالیه در پی حساباتشان دایر به دریافت سرچشمه‌های نوی درآمد به بودجه دولتی سپارش‌های مشخص دادند. دایر به فعالیت مقامات نظارتی و سنجشی در سمت پیشگیری جنایت و جنایتکاری، برطرف‌سازی قانونشکنی‌ها در ساحه‌های اقتصادی و اجتماعی و رعایت حتمی قانون‌های عملکننده کشور، پروکورور گنرالی جمهوری تاجیکستان یوسف رحمان، دیرکتور اگنتی نظارت دولتی مالیوی و مبارزه با کروپسیا سلیمان سلطانزاده و رئیس پالاتای حساب قراخان چیلازاده حساب دادند. در ادامه مجلس رئیس کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی سلطان رحیمزاده، رئیس بانک ملی تاجیکستان فردوس طالبزاده، رئیس بانک دولتی امانتگذاری امانت بانک علی جان سلیمزاده، وزیر صنعت و تکنولوژی‌های نو شیرعلی کبیر، وزیر کشاورزی قربان حکیمزاده، وزیر انرژتیک و ذخیره‌های آب دلیر جمعه اوید بر رفت اجرای سپارش‌های حکومت جمهوری تاجیکستان و وضع رشد ساحه‌ها به سرور دولت گزارش دادند. ضمن حسابات وزیر کشاورزی پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان دایر بر رواج دادن بخش پخته‌کاری که یکی از منبع‌های اساسی تأمین اشیاء خام برای صنعت سبک و جای‌های فراوان کاری برای مردم است، به مسئولان سطح جمهوری و محلی سپارش‌های قطعی دادند. همچنین سپارش‌های مشخص دایر بر رشد ساحه صنعت از جمله اجرای هدف‌های سال‌های 2022-2026 سال‌های رشد صنعت، دیگر برنامه‌های دولتی، افزون نمودن اقتدارهای استحصال نیروی برق و کم کردن تلفات برق داده شد. در مجلس وسیع حکومت جمهوری تاجیکستان اوید به نتیجه کارها در سال 2024
ҳамчунин ҳисоботи вазири нақлиёт Азим Иброҳим ва раиси кумитаи ҳифзи муҳити зист Баҳодур Шерализода шунида шуд. Ба масъулини соҳаҳо супориш дода шуд, ки барои суръат бахшидани раванди рақамикунонии соҳаи нақлиёт, роҳандозии инфраструктур барои нақлиёти барқӣ ва паёмадҳои тағйирёбии иқлим, беҳдошти вазъи экологӣ, ҳифзи муҳити зист ва дигар масъалаҳои марбут ба бахшҳо чораҳои бетаъхир андешанд. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ зимни суҳбати худ изҳор доштанд, ки соли 2024 аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе барои амалӣ намудани ҳадафҳои стратегии кишвар ва дар ин замина баландбардоштани некуаҳволии сокинони пойтахт, инчунин ба марҳалаи нави рушд ворид намудани шаҳри Душанбе як қатор иқдомоти созанда амалӣ гардид. соли 2024 маҷмӯи маҳсулоти пойтахт ба 31.3 миллиард сомонӣ расида. Суръати афзоиши он нисбат ба соли гузашта 8.3% афзоиш ёфт. ҳиссаи пойтахт дар маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар 20.4%-ро ташкил кард. корхонаҳои саноатии шаҳри Душанбе дар ин давра ба маблағи 5.2 миллиард сомонӣ маҳсулот истеҳсол карданд ва суръати рушд нисбат ба соли гузашта 25% афзоиш ёфт. ҳаҷми содироти корхонаҳои шаҳр ба хориҷи кишвар ба беш аз 170 миллион сомонӣ расонда шуд. ба таъкиди раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, соли сипаришуда дар пойтахт 141 коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ бо беш аз 7600 ҷойи кории нав ба фаъолият шурӯъ намуд. соли 2024 дар соҳаҳои гуногуни иқтисодиву иҷтимоии шаҳр аз ҳисоби ҳамаи манбаъҳо зиёда аз 43 000 ва дар зарфи 8 соли охир беш аз 280 000 ҷойҳои нави корӣ таъсис дода шуд. гуфта шуд, ки дар 4 соли фаъолияти фонди дастгирии соҳибкории истеҳсолӣ барои амалисозии 62 лоиҳаи соҳибкорони истеҳсолӣ беш аз 302 миллион сомонӣ қарзҳои имтиёзнок дода шуд ва бо истифода аз қарзҳои додашуда то имрӯз 60 коргоҳу корхонаи истеҳсолӣ бо таъсиси беш аз 2000 ҷойи нави корӣ бунёд ёфт. зикр гардид, ки тибқи нақшаи чорабиниҳо ба ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатӣ 4337 тадбир амалӣ гардида беш аз 14000 ҷойи кории нав муҳайё карда мешавад. то имрӯз 2464 тадбир аз ҷумла бунёди 37 муассисаи таҳсилоти умумӣ ва томактабӣ, 21 муассисаи тандурустӣ, 56 коргоҳу корхонаи саноатӣ, 44 километр роҳ, 9 иншооти варзиш, 5 меҳмонхона ва иншооти дигар бо таъсиси зиёда аз 8000 ҷойи нави корӣ амалӣ карда шуд. таъкид гардид, ки соли 2024 дар корхонаҳои барқу гармидиҳӣ 1.7 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ истеҳсол карда шуд, ки нисбат ба соли гузашта 31% зиёд мебошад. барои эҳтиёҷоти шаҳр 4.2 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ истифода гардид, ки нишондиҳанда нисбат ба соли гузашта 535 миллион киловатт-соат зиёд аст. маблағи умумии барқи истифодашуда 1.5 миллиард сомониро ташкил дода, ҷамъоварии маблағи он ба 96% нақша баробар гардид. дар давраи ҳисоботӣ ҳаҷми умумии маблағгузорӣ ба сармояи асосӣ аз ҳисоби ҳамаи манбаъҳо ба 6.1 миллиард сомонӣ баробар гардид, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 20% зиёд мебошад. дар ин давра сармоягузории мустақим ба иқтисодиёти шаҳр ба 1 миллиард сомонӣ баробар гардид, ки нишондиҳанда нисбат ба соли 2023 320 миллион сомонӣ зиёд мебошад. соли 2024 беш аз 635 000 метри мураббаъ ва дар 8 соли охир зиёда аз 3 миллион метри мураббаъ хонаҳои истиқоматӣ ва марказҳои савдову хизматрасонӣ ба истифода супорида шуд. соли сипаришуда барои иҷрои корҳои сохтмону лоиҳакашӣ 927 миллион сомонӣ маблағҳои буҷетӣ равона гардида, як қатор иншооту инфрасохтори соҳаҳои маорифу тандурустӣ ва шабакаҳои муҳандисӣ ба таври замонавӣ таҳррезӣ ва навсозӣ гардиданд. давоми соли 2024 аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳо дар шаҳри Душанбе 32 километр роҳҳо ба маблағи 617 миллион сомонӣ сохтмону навсозӣ шуд. дар зарфи 8 соли охир дар пойтахт 192 километр роҳҳо ба маблағи беш аз 3 миллиард сомонӣ навсозӣ гардид. бо мақсади гузариш ба иқтисоди сабз соли 2024 30 электробус ба истифодаи сокинон қарор дода шуд ва харидории боз 60 электробус дар назар аст. барои татбиқи консепсияи нақлиёти барқӣ якҷо бо ширкатҳои кироякаш ва соҳибкорон 4350 мошини барқӣ ворид гардида,
парки нақлиётии ширкатҳои кироякаш пурра ба нақлиёти барқӣ гузаронда шуд. буҷети шаҳр дар соли 2024 ба маблағи 4,6 миллиард сомонӣ ё 11% барзиёд иҷро гардид, ки нисбат ба нақша 452 миллион сомонӣ зиёд мебошад. соли 2024 ба иқтисоди пойтахт 4,7 миллиард сомонӣ сармояи хориҷӣ ҷалб гардида, дар 8 соли охир ин рақам ба 30 миллиард сомонӣ расид. ҳоло дар пойтахт амалисозии 17 лоиҳаи сармоягузорӣ ба маблағи 3,2 миллиард сомонӣ идома дорад, ки дар доираи онҳо то имрӯз корҳо дар ҳаҷми беш аз 2,3 миллиард сомонӣ анҷом дода шудааст. масъалаҳои беҳтар намудани шароити муассисаҳои таълимӣ, баландбардоштани сифати таълим, сатҳи дониши хонандагон ва савияи касбии омӯзгорон таҳти ғамхориву дастгирии доимии роҳбарияти шаҳр қарор дорад, иброз доштанд раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ. ба ин хотир соли 2024 дар шаҳри Душанбе 7 муассисаи таълимӣ бо 13620 ҷой нишаст ва 3 муассисаи томактабӣ барои беш аз 500 тарбиятгиранда сохта ба истифода дода шуд. дар 8 соли охир 53 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ бо 96700 ҷой нишаст ва 25 муассисаи томактабӣ барои 4800 тарбиятгиранда бунёд карда шуд. ҳоло дар шаҳр сохтмони боз 21 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ бо 40,000 ҷой нишаст дар дуб аст ва 60 муассисаи томактабӣ барои беш аз 12000 тарбиятгиранда бо маром идома дорад. гуфта шуд, ки соли 2025 дар пойтахт боз 6 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ бо 13520 ҷои нишаст дар дуб аст ва 9 муассисаи томактабӣ барои 2280 тарбиятгиранда бунёд карда мешавад. соли ҳисоботии муассисаҳои тиббии шаҳр дар доираи 12 барномаи давлатии соҳаи тандурустӣ ба маблағи 21 миллион сомонӣ бо таҷҳизоту дастгоҳҳои пешрафтаи тиббӣ таъмин гардид. бо мақсади татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон, рушди тарбияи ҷисмонӣ ва оммавигардонии варзиш дар ин давра нахустин мусобиқаи байналмилалии гранд-слам оид ба гӯштини ҷудо, нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ, нахустин чемпионати ҷаҳонии ҷудо миёни ҷавонони то 21 сола ва нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба самбо бо иштироки варзишгарон аз 167 давлати дунё баргузор карда шуд. таъкид карда шуд, ки бо мақсади сабзу хуррамгардонии шаҳр соли сипарашуда беш аз 400 000 бех дарахту буттаҳо ва 19 миллион бех гулҳои мавсимиву бисёрсола шинонда шуд. дар нақша аст, ки дар мавсими ниҳодшинонии зимистони соли 2024 ва баҳори соли 2025 тавассути ҳашари умуми шаҳрӣ боз беш аз 600 000 бех дарахти ороишию сояафкан шинонда шавад. раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Алишер Мирзонабод, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид доир ба натиҷаҳои рушди иқтисодӣ ва иҷтимоии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо дар соли 2024 ҳисобот доданд. таъкид шуд, ки дар давраи ҳисоботии иҷрои нақшаи буҷети маҳаллии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз рӯи даромадҳои худӣ ба андозаи 107.9% иҷро шуд. дар шаҳру ноҳияҳои вилоят ба бунёди корхонаҳои сесолӣ диққати зарурӣ дода шуда 43 коргоҳи саноатӣ ба истифода дода шуд. дар вилояти Суғд бошад, тибқи нақша дар соли 2024 166 корхонаву коргоҳи нав бо 2060 ҷои корӣ ба фаъолият шурӯъ кард. дар ин давра ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатии вилоят ба 30 миллиард сомонӣ расонда шуд. дар вилояти Хатлон давоми соли 2024 155 иншооти соҳаи маориф ба истифода дода шуд, ки 58 адади он ба маблағи умумии 90 миллион сомонӣ аз ҳисоби соҳибкорони маҳаллӣ бунёд гардидааст. гуфта шуд, ки дар доираи нақшаи чорабиниҳо ба ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон 1663 иншоот сохта шуд, ки 134.1% нақшаи солонаро ташкил медиҳад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои кишвар барои густариш бахшидани раванди омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ татбиқи нишондиҳандаҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон зери назорат гирифтани раванди таълиму тарбияи насли наврас, баррасии саривақтии арзу шикоятҳои мардум, дастгирии соҳибкорӣ, таъмини рушди устувори иқтисодиву иҷтимоӣ, афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноативу кишоварзӣ ва бештар намудани ҳаҷми содироти онҳо дастуру супоришҳои мушаххас доданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон
дар маҷлиси васеъи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба натиҷаҳои рушди иқтисодӣ ва иҷтимоии кишвар дар соли 2024 бо таҳлилҳо суханронӣ намуданд. Сарвари давлат барои иҷрои нишондиҳандаҳои паёми навбатии президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳукумати кишвар, вазорату идораҳо ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ супориш доданд, ки тамоми кӯшиши худро баҳри иҷрои саривақтӣ ва сифатноки вазифаҳо ва дастуру супоришҳо сафарбар намоянд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳукумати кишвар, вазорату идораҳо ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатиро вазифадор намуданд, ки фаъолияти худро вусъат бахшида тибқи супориши қаблӣ суръати рушди иқтисоди кишварро дар соли 2025 дар сатҳи на кам аз 8% таъмин намоянд. супориш дода шуд, ки дар ин ҷода хусусан ба масъалаҳои ташаккули иқтисоди сабз, суръатбахшидани раванди рақамикунонии соҳаҳои иқтисоди миллӣ ва вусъат додани ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ диққати аввалин дараҷа дода шавад. президенти кишвар истифодаи самараноки иқтидорҳои мавҷуда, ташкили корхонаҳои нави истеҳсоли маҳсулоти рақобатнок бо арзиши баланди иловашуда, тақвияти иқтидори содиротии кишвар, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва беҳтар намудани сифати хизматрасониҳои иҷтимоиро аз ҷумлаи масъалаҳои аввалиндараҷа номиданд. таъкид гардид, ки дар соли 2024 бо мақсади иҷрои нақшаи чорабиниҳои зидди буҳронии ҳукумат ва татбиқи лоиҳаҳои афзалиятноки сармоягузорӣ аз шарикони рушд беш аз 16 миллиард сомонӣ грант ва қарзҳои имтиёзнок ҷалб карда шуд. сохторҳои марбута вазифадор шуданд, ки иҷрои барномаҳои муштараки ислоҳотро бо ниҳодҳои байналмилалии молиявӣ сари вақт таъмин намуда, барои идома додани раванди ҷалби маблағҳои грантӣ ва қарзҳои имтиёзнок ба соҳаҳои иқтисоди миллӣ ва дастгирии буҷети давлатӣ чораҳои амалӣ андешанд. با مقصد تامین نمودن بازار استعمالی و کاهش دادن وابستگی بازار داخلی از مال و محصولات وارداتی، سرور دولت ضرور شمردند که برای افزایش دادن حجم استحصال محصولات صنعتی و کشاورزی و استفاده ثمراناک اقتدارهای موجوده تدبیرهای علاوه‌ای اندیشیده شده معتدل نگاه داشتن نرخ‌ها در سال جاری تامین گردد. رهبر دولت محترم امامعلی رحمان آمار محصولات صنعتی غذایی را که از بیرون وارد می‌شود تحلیل نموده تأکید داشتند که اکثر این محصولات باید در داخل کشور استحصال شود. گفته شد که در سال 2024 با وجود در سطح 104% اجرا گردیدن نقشه درآمد بودجه دولتی، در بعضی ناحیه‌های کشور نقشه جمع‌آوری انداز و پرداخت‌ها تامین کرده نشد که اندیشیدن تدبیرهای علاوه‌ای را طلب می‌نماید. از این رو رهبر دولت سپارش دادند که ساختارهای مربوطه برای دریافت ذخیره‌های نوی مالیوی و جلب پوره منبع‌های درآمد به بودجه دولتی، صفتناکی تهیه و اجرای آن، اینچنین باز هم کم کردن بقیه پولی‌های انداز تدبیرهای ضروری را عملی نمایند. پرزیدنت کشور به وزارات اداره‌های مسئول سپارش دادند که با مقصد حل سریوقتی مسائل اجتماعی اهالی و فراهم آوردن شرایط برای زندگی ارزنده مردم، از جمله اقدام بلند برداشتن مزد مهنت کارمندان مقامات حفظ حقوق، خدمتچیان حربی، مقامات حاکمیت و اداره‌کنی دولتی، مؤسسه‌های معارف، علم، تندرستی، ساحه حفظ اجتماعی، نفقه و استیپندی‌ها چاره‌های مشخص اندیشند. در سمت صرفه‌کارانه و مقصدناک استفاده نمودن مبلغ‌های بودجتی، وزارت و اداره‌های مربوطه سپارش گرفتند که کمبودی‌های جای داشته را هر چه زودتر برطرف کرده استفاده ثمراناک مبلغ‌های بودجتی و شفافیت خراجات آن را تامین سازند. استفاده تکنولوژی‌های رقمی و گزارش به نظام پوره پرداخت‌های غیر نقدی در فعالیت مقامات دولتی و ساحه‌های مختلف را پرزیدنت کشور طلب قطعی روز نامیدند. تأکید گردید که برای وسعت بخشیدن این روندها در پیام رهبر دولت سال‌های 2025-2030 سال‌های رشد اقتصادی رقمی و اینوواسیون اعلان کرده شد. با حکومت کشور سپارش داده شد که بهر عملی نمودن این اقدام نقشه مکمل عمل را قبول و تطبیق نمایند. در رابطه با مسائل حل طلب گزارش به نظام رقمی سرور دولت محترم امامعلی رحمان اندیشیدن یک قطار تدبیرها را ضرور شمردند. از جمله وزارت و اداره‌ها در مهلت 3 ماه به نظام بین اداروی همگرایی اطلاعاتی به طور حتمی باید پیوست شوند. وزارت و اداره‌های خدمترسان تا تشکل دادن مخزن‌ها برای انجام دادن روند فعالیت داخلدار از امکانیت نظام‌های در اگنتی اینوواسیون و تکنولوژی‌های رقمی تشکل یافته
истифода намоянд ва дастгоҳи иҷроияи президент ва мақомоти марказии ҳокимияти давлатӣ бо мақсади таъмин намудани фаъолияти самараноки ҳукумати электронӣ гардиши пурраи электронии ҳуҷҷатҳоро аз 1 июли соли 2025 ба роҳ монанд. ба ситоди ҷумҳуриявӣ супориш дода шуд ки оид ба масъалаҳои рақамикунонии хизматрасониҳои давлатӣ, ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ ва ҳалли масъалаҳои мавҷуда чораҳои фаврӣ андешад. таъкид карда шуд ки гарчанде пардохтҳои ғайринақдӣ барои хариди молу хизматрасониҳо дар ҳаҷми умумии пардохтҳо бо истифода аз воситаҳои электронии пардохт аз 6.9% соли 2019 то 26.2% дар соли 2024 расонда шудааст, вале натиҷаи мазкур ҳоло ҳам қаноатбахш нест. бинобар ин бонки миллӣ вазифадор гардид ки якҷо бо вазорату идораҳои дахлдор бо мақсади вусъат бахшидани ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ ва рушди инфрасохтори низоми пардохт тадбирҳои иловагӣ андешад. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки ҳарчанд дар соли 2024 сармояи мустақими хориҷӣ ба кишвар беш аз 4.3 миллиард сомониро ташкил дода, нисбат ба соли 2023 39% афзоиш ёфтааст, вале ҳаҷми он барои қонеъгардонидани талаботи рушди иқтисоди кишвар ҳоло ҳам кофӣ нест. ба кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, вазорату идораҳо ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ супориш дода шуд ки ҷалби сармояи мустақимро ба маротиб афзоиш диҳанд. зимни таҳлили вазъи соҳаи кишоварзӣ роҳбари давлат иброз доштанд ки бо вуҷуди пешравиҳои соҳа дар соли 2024 имкониятҳои мавҷуда ҳоло ҳам ба таври зарурӣ истифода нашудаанд. дар робита ба ин зарур шумурда шуд ки барои истифодаи самараноки заминҳои кишт, баландбардоштани ҳосилхезии онҳо, таъмин намудани хоҷагиҳои кишоварзӣ бо тухмии баландсифати зироатҳои кишоварзӣ, бахусус пахта ва ғалладонагиҳо, ва дар ин замина таъсис додани ҷойҳои навикорӣ ва зиёд кардани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ тадбирҳои иловагӣ андешида шаванд. барои расидан ба ҳадафи стратегии саноатикунонӣ бо суръати кишвар ва талаботи барномаи давлатии рушди содирот барои солҳои 2021-2025 вазорати саноат ва технологияҳои нав вазифадор гардид ки якҷо бо дигар вазорату идораҳо ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ камбудиҳои соҳаро ислоҳ намуда бо истифода аз тамоми захираву имкониятҳо рушди саноатро тақвият бахшад. супориш дода шуд ки дар самти коркарди ашёи хоми ватанӣ то маҳсулоти ниҳоӣ дар дохили кишвар тадбирҳои амалӣ андешида шуда истеҳсоли маҳсулоти рақобатнок ва содироти он афзоиш дода шавад. зимни таҳлили вазъи соҳаи энергетика бахусус тавлиди нерӯи барқ, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки дар соли ҳисоботӣ ҳаҷми истеҳсоли нерӯи барқ дар кишвар 22.4 миллиард киловатт-соатро ташкил дод ки нисбат ба соли 2023 567.6 миллион киловатт-соат ё 2.6% зиёд мебошад. вале дар соҳаи энергетикаи кишвар бо вуҷуди супоришҳои додашуда ҳоло ҳам як қатор мушкилиҳои ҳалталаб боқӣ мондаанд ки ба раванди истеҳсол ва ҳаҷми таъминоти барқ таъсири манфӣ расонда истодааст. аз ҷумла талафоти нерӯи барқ ки то ҳанӯз дар сатҳи баланд ва ташвишовар боқӣ монда соли 2024 20%-ро ташкил додааст ва сатҳи нопурраи ҷамъоварии маблағи истифодаи нерӯи барқ ки дар ин давра ба 91% расонда шудааст аз ҷумлаи мушкилоти ҳалталаби соҳа мебошанд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба ин вазорату идораҳои марбутаи соҳаро вазифадор намуданд ки татбиқи саривақтиву босифати лоиҳаҳои кам кардани талафоти нерӯи барқро таъмин намоянд. зарур шумурда шуд ки доир ба ҳар чиз зудтар ҷорӣ намудани низоми билингӣ ба ҳисобгирии пурраи истифодабарандагони нерӯи барқ ва якҷо бо мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ сари вақт ҷамъоварӣ кардани маблағи нерӯи барқ чораҳои қатъӣ андешида шаванд. дар паёми президенти кишвар таъкид гардидааст ки аз моҳи майи соли 2027 аз ҳисоби истеҳсоли нерӯи барқ дар нерӯгоҳи Роғун ва силсилаи нерӯгоҳҳои Дарёи Вахш норасоии нерӯи барқ дар кишвар пурра бартараф ва Тоҷикистон ба истиқлоли комили энергетикӣ ноил мегардад. вобаста ба ин роҳбари давлат ба ҳукумати кишвар ва дигар масъулон супориш доданд ки корҳои сохтмонро суръат бахшанд.
سرور دولت محترم امام علی رحمان ضمن تحلیل وضع ساحه‌های اجتماعی تاکید داشتند که با مقصد بلندبرداشتن سطح و صفت تعلیم و تربیت و عملی‌گردانی اصلاحات ساحه معارف در کشور استراتژی و برنامه‌های مختلف قبول و عملی گردیده ایستاده است. با وزارت و اداره‌های داخلدار سپارش داده شد که برای تطبیق پوره و صفتناک برنامه و استراتژی‌های قبول شده چاره‌های سریع و قطعی اندیشند. سپارش‌های دیگر به ساختارهای مربوطه برای بلندبرداشتن صفت تحصیلات داده شد. با وزارت معارف و علم، کمیته عاید به تحصیلات ابتدایی و میانه کسبی، агентии назорат дар соҳаи маориф ва илм ва дигар вазорати идораҳои дахлдор супориш дода мешавад ки ҷиҳати баландбардоштани сифати таҳсилот чораҳои қатъӣ андешида бо истифода аз таҷрибаи пешқадам механизми муосири арзёбии онро таҳия ва роҳандозӣ намояд. вазорати маориф ва илм ва муассисаҳои таҳсилоти олии касбиро зарур аст ки ҷиҳати ҷалби давталабон тарғибу ташвиқ ва корҳои фаҳмондадиҳиро дар байни хатмкунандагон тақвият бахшад. вобаста ба ин супориши дар паёми роҳбари давлат додашударо бори дигар хотир расон менамоям ки дар 5 соли оянда бо истифода аз ҳамаи сарчашмаҳои маблағдорӣ ва бо дар назардошти ҳадафи гузошташуда дар хусуси фарогирии 50% кӯдакони синни соли томактабӣ бунёди 800 муассисаи таҳсилоти томактабӣ ва беш аз 1000 муассисаи таҳсилоти умумӣ бояд таъмин карда шавад. ин дар зарфи 5 сол. ба нақша мегиред, раисои шаҳраноён ва бунёд мекунем. бояд ягон деҳа маҳалли зист бе муассисаи томактабӣ вуҷуд надошта бошад дар ҳудуди мамлакат. ҳамчунин бори дигар таъкид менамоям ки ҳамаи пешравию пирӯзиҳои ҳар як давлат ва ҷомеаро мактабу маориф ва илму дониш таъмин мекунад. дар баробари ин бояд гуфт ки сабаби асосии бадбахтии ҳар як миллат ва давлат эътибор надодан ба сифати мактабу маориф, сарлангорӣ кардан ба тарбияи кӯдак аз хурдсолӣ ва фароҳам наовардани муҳити мусоид барои таълиму тарбия мебошад. яъне то вақте ки тамоми ҷомеа ба мактаб ва низоми маориф рӯй наоварад, миллат дастдиҳгар, хорзор, таҳқиргашта ва афроди он моил ба ҳама гуна ҷиноятҳои сангину пешгӯинашаванда боқӣ хоҳад монд. аз ин лиҳоз метавон хулоса кард ки сифати давлат на ба шумораи аҳолӣ балки ба сифати аҳолӣ вобаста мебошад. бинобар ин ташаббус дар ин самт бояд пурра дар дасти давлат бошад. яъне давлат мактабро соҳиб. роҳбари давлат муҳтарам эмом алӣ раҳмон иброз доштанд ки дар соҳаи тандурустии кишвар тарки вазифа кардани табибон ва дигар кормандони соҳаи тиб дар бахши давлатӣ ташвишовар гардидааст. бо назардошти вазъи зикршуда супориш дода шуд ки вазорату идораҳои соҳа бо роҳбарони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ барои ҳалли камбудиҳо тадбирҳои иловагӣ андешанд. президенти кишвар бо назардошти ҳадафҳои олии давлатдорӣ ва мураккаб боқӣ мондани вазъи ҷаҳон ва минтақа супориш доданд ки дар самти кор бо аҳолии нақшаҳои тасдиқгардида таъмин шуда баргузор намудани чорабиниҳои сиёсиву фаҳмондадиҳӣ, ҳарбиву ватандӯстӣ, фарҳангиву фароғатӣ ва варзишӣ вусъат дода шавад. сарвари давлат аз фаъолони ҷомеа ва шаҳрвандон риояи ҳатмии талаботи қонунҳо дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим ва дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи кӯдакро талаб намуданд. таъкид гардид ки то охири соли 2024 дар доираи нақшаи чорабиниҳо ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар кишвар аз 28800 иншооти ба нақша гирифта шуда беш аз 18200 иншоот бунёд гардидааст ки 63% нақшаро ташкил медиҳад. дар фароварди сухан президенти кишвар муҳтарам эмом алӣ раҳмон бори дигар аъзои ҳукумат, роҳбарони дигар сохтору мақомоти давлатӣ, раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳоро вазифадор намуданд ки бо истифода аз имконияту захираҳои мавҷуда барои бартараф кардани камбудиву норасоиҳои дар маҷлиси имрӯза зикр гардида
ва супоришу вазифаҳои гузошташуда масъулияти шахсӣ дошта бошанд. мо манфиати миллату давлата бояд аз ҳама манфиатҳои дигар боло гузорем. аз ҳама манфиатҳои дигар ояндаи тоҷикистон дурахшон аст. мо ба ҳамин боварӣ комил дорем ки ояндаи тоҷикистон дурахшон аст. ҷумҳурии тоҷикистон дар заминаи сиёсати хориҷии дарҳои кушода бо кишварҳои ҷаҳон робитаҳои гуногун ҷанбаро ба роҳ мондааст. муаррифии шоистаи Тоҷикистон ва имконияту зарфиятҳои сайёҳии он дар минтақа ва ҷаҳон натиҷаи тадбирандешиҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат мебошад. ҳамкорони мо аз ҷараёни баргузории намоишгоҳи байналмилалии ҳафтаи сабз Берлин 2025 гузориш омода карданд. истиқлолият имкон дод ки Тоҷикистон бо ҷаҳони мутамаддин ба таври густурда ва бесобиқа пайвандад. махсусан ба роҳ мондани сиёсати сулҳҷӯёна ҳамчун меъёри конститутсионӣ ва сиёсати дарҳои кушода ки дар консепсияи сиёсати хориҷии Тоҷикистон унсури калидӣ ба шумор меравад, замина гузошт ки Тоҷикистон зери роҳбарии хирадмандона, инсондӯстона ва дурандешонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самтҳои гуногун бо кишварҳои олам ҳамкорӣ намояд. Тоҷикистон дар заминаи сиёсати хориҷии дарҳои кушода дар сатҳи дуҷониба ва қолабҳои бисёрҷониба муносибатҳои гуногунҷанбаро ба роҳ монда ба самтҳои рушди иқтисоди сабз, ҳифзи муҳити зист, технологияҳои навин, ҷалби сармоя ва тиҷорат таваҷҷӯҳи аввалин дараҷа зоҳир намуд ва робитаҳоро дар ин самтҳо таҳким ва тавсея бахшид. иштирок дар ҳамоишҳои сатҳи байналмилалӣ балки ба сифати як давлати ташаббускору пешоҳанг пазируфтани Тоҷикистон аз муҳимтарин дастовардҳо дар сиёсати хориҷии Тоҷикистон маҳсуб мешавад. бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ниҳоди масъули дастандаркор Вазорати кишоварзии Тоҷикистон ҳамчун идомаи мантиқии сиёсати сулҳҷӯёна ва фарогир Тоҷикистон бо муаррифии маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тоза ва ба табиату иқлими Тоҷикистон хос, маҳсули дастии ҳунармандон ва дигар зарфиёти табиии ватанӣ дар намоишгоҳи байналмилалии ҳафтаи сабз Берлин 2025 дар қатори зиёда аз 61 давлати дунё иштирок намуд. қобили зикр аст ки макони баргузории намоишгоҳи байналмилалии ҳафтаи сабз дар майдони пӯшидаи Мессе Берлин, яъне дар маҷмӯаи бузурги намоишгоҳ дар шаҳри Берлини Ҷумҳурии Федералии Олмон муқаррар гардидааст. Berlin Expo Center City мафҳуми нави намоишгоҳи бузурги байналмилалии шаҳри Берлин аст ки ба таври маъмул истифода мешавад ва ҳар сол дар ин ҷо бузургтарин намоишгоҳҳои байналмилалӣ гузаронида мешаванд. намоишгоҳи байналмилалии ҳафтаи сабз Берлин 2025 аз санаи 17 то санаи 26 январ идома меёбад. Тоҷикистон дар ин намоишгоҳи бузург молу маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тозаи кишоварзӣ, саноати хӯрокворӣ, нигораҳо аз гӯшаҳои зебоманзараи Тоҷикистон, ҳунарҳои мардумӣ, маводҳои муаррификунандаи имкониятҳои сармоягузорӣ дар соҳаи комплекси агросаноатӣ, иқтидорҳои экокишоварзӣ ва имкониятҳои сайёҳии Тоҷикистонро ба намоиш ва муаррифӣ гузошт. иштирок дар намоишгоҳи байналмилалии ҳафтаи сабз боз як имконияти хубест барои муаррифии шоистаи Тоҷикистон. зимни муаррифии молу маҳсулот, ширкатҳои ватанӣ ва соҳибкороне ки дар ин намоишгоҳи бузург иштирок доранд бо ширкатҳои хориҷӣ шартномаҳо ва созишномаҳои ҳамкорӣ ба имзо расониданд ки ин барои роҳ ёфтани истеҳсолоти ватанӣ ва дигар зарфиятҳои кишоварзӣ, ҳунармандӣ ва сайёҳии Тоҷикистон имконияти муфид аст. ин ҷо Мессе Берлин, маркази баргузории намоишгоҳи бузурги байналмилалии ҳафтаи сабз дар ҷумҳурии Федералии Олмон воқеъ дар шаҳри Берлин. Тоҷикистон низ имрӯз хушбахтона бо сиёсати дарҳои кушода, сулҳҷӯёна ҳамчун меъёри конститутсионӣ ба дар қатори зиёда аз 61 давлати дунё молу маҳсулоти худро муаррифӣ кард. зарфиятҳои кишоварзӣ, сайёҳӣ, табиӣ, ҳунарҳои мардумӣ низ муаррифӣ шуданд ва онҳое ки дар ин чорабинии бузурги байналмилалӣ иштирок карданд
бо завқи зиёд аз гӯшаи намоиши молу маҳсулоти тоҷикистон дидан карданд ва ҳамчунин соҳибкорони мо бо дигар соҳибкорони хориҷӣ шаҳрномаҳои ҳамкорӣ ба имзо расониданд ва ин аз як тараф муаррифии имкониятҳои кишоварзӣ, сайёҳӣ, табиӣ, ҳунармандӣ, аз тарафи дигар муаррифии давлат, чеҳраи миллат дар арсаи байналмилалӣ аст. Идома дорад намоишгоҳи байналмилалии ҳафтаи сабз дар Берлин. Фарҳод Сафарзода, Бежан Рустамзода, барномаи ахбор, ҷумҳурии федералии Олмон, шаҳри Берлин. дар асоси татбиқи нақшаву барномаҳои мушаххаси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон рушди воқеии иқтисодӣ дар мамлакат сол аз сол беҳтар мегардад. дар соли 2024 низ ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба маротиб афзуда, бозори дохилӣ бо маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ таъмин ва содироти он бо тамғаи истеҳсоли Тоҷикистон ба хориҷи кишвар зиёд мегардад. муфассал дар гузориши Мансури Ҷалол. дар соли 2024 сарфи назар аз таъсири омилҳои беруна рушди босуботи иқтисодии мамлакат аз ҳисоби афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ, кишоварзӣ, гардиши савдои дохилӣ ва савдои хориҷӣ таъмин гардидааст. маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ марҳила ба марҳила афзоиш ёфт. дар ин давра ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба 154,3 миллиард сомонӣ баробар гардид ки нисбат ба соли 2023 22,6 миллиард сомонӣ зиёд мебошад. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар қиёс нисбат ба соли 2023 афзоиш ёфтааст. дар соли 2024 суръати рушди соҳаи саноат 20% таъмин ва ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот ба 53,8 миллиард сомонӣ баробар гардид. соли 2024 дар ҳудуди кишвар 740 корхонаву коргоҳҳои нави истеҳсолӣ аз ҷумла 528 корхонаи нави саноатӣ бо таъсиси наздики 20 000 ҷойҳои кории нав иловагӣ ва барқароршуда мавриди истифода қарор дода шуд. дар соли 2024 новобаста аз таъсири омилҳои беруна сиёсати иқтисодию молиявии мамлакат ҳамчунин андозу буҷет дар сатҳи устувор нигоҳ дошта шудааст. нақшаи қисми даромади буҷети давлатӣ иҷро гардида воридоти маблағҳо ба буҷет 46,9 миллиард сомониро ташкил дод ки нисбат ба нақшаи пешбинишуда 1,8 миллиард сомонӣ зиёд мебошад. дар соли 2024 нақшаи ҷамъоварии андозу пардохтҳо аз ҷониби кумитаи андоз дар сатҳи 105,3% ё 20,4 миллиард сомонӣ ва хадамоти гумрук 106,8% ё 9,7 миллиард сомонӣ таъмин гардид. татбиқи ҳадафи чорум ва ҳам барномаҳои дигари давлатие ки ба рушди иқтисодиёт равона карда шуданд имконият доданд ки ҳиссаи маҳсулоти саноатӣ дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ афзоиш ёбад ва ҷиҳати таъмин ва нигаҳдории рушди суръати афзоиши истеҳсолоти саноатӣ солҳои 2022-2026 дар ҷумҳурии Тоҷикистон солҳои рушди саноат эълон шуданд ва ҳамин тавр дар асоси ҳамин татбиқи ҳамин 4 сола зиёда аз 1000 корхонаи нав бунёд карда мешаванд ки имконият медиҳад на танҳо самаранокии истифодаи иқтидорҳои дохилӣ баланд гардад, балки ҳам шароити меҳнат ва ҳам ҷойҳои нави корӣ таъсис дода шавад ва албатта бо ба вуҷуд омадани объектҳои нави андозбандӣ қисмати даромади буҷети давлатӣ зиёд гардад. бо мақсади таъмини устувории низоми энергетикии кишвар ва истифодаи самараноки манбаъҳои барқароршавандаи нерӯи барқ дар соли 2024 корҳо дар доираи 18 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ барои бунёд ва таҷдиди нерӯгоҳҳои барқӣ, кам намудани талафоти нерӯи барқ ва ҷорӣ намудани низоми билингии он, электрофикатсияи деҳот, бунёди хатҳои интиқол ва тақсимоти барқ ва солимгардонии вазъи молиявии соҳа ба маблағи умумии 1,7 миллиард доллар ба роҳ монда шуд. дар соли 2024 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ба 74 миллиард сомонӣ расонида шуда, суръати афзоиши он ба 10,6%
аз ҷумла растанипарварӣ 13.4% ва чорводорӣ 4.9% баробар гардид. дар самти ҷалби маблағ сармояи дохиливу хориҷӣ аз ҷониби ҳукумат чораҳои фаврию зарурӣ андешида шуда барои нигоҳ доштани рушди устувори иқтисодию молиявии мамлакат шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. тибқи маълумоти пешакӣ дар соли 2024 ба кишвар 4.9 миллиард доллар сармояи хориҷӣ ворид шудааст ки нисбат ба соли 2023 2.1 миллиард доллар ё 73% зиёд мебошад. дар соли 2024 маҷмӯи лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ амалкунанда дар кишвар 90 адад ва ҳаҷми маблағи онҳо 51.9 миллиард сомониро ташкил намуд. дар натиҷаи андешидани чораҳои амалии соли 2024 гардиши савдо 13.6% афзоиш ёфта ҳаҷми он ба 65.8 миллиард сомонӣ баробар гардид. нишондиҳандаҳои мазкур бозгӯи онанд ки бо анҷом додани иқдомҳои муҳиму саривақтӣ дар самти таъмини рушди устувори иқтисодиву иҷтимоӣ аз ҷониби ҳукумати мамлакат натиҷаҳо назаррас гардида маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ сол то сол беҳтар ва сатҳу сифати зиндагии мардум боло меравад. 16 январ марҳилаи пешбарии рӯйхати номзадҳо ба ҳавзаи ягонаи умумии ҷумҳуриявӣ ва номзадҳо ба вакилӣ дар ҳавзаҳои якмандатии интихобот оид ба интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ба анҷом расид. вобаста ба ин дар ҷаласаи комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон масъалаи мутобиқати пешбарии рӯйхати номзадҳо аз тарафи ҳизбҳои сиёсӣ ба ҳавзаи ягонаи умумии ҷумҳуриявӣ мавриди омӯзиш қарор дода шуд. муфассал дар гузориши Иброҳим Назруллозода. дар шаҳри душанбе таҳти роҳбарии раиси комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон Бахтиёр Худоёрзода ҷаласаи комиссияи марказӣ баргузор гардид. 16 январи соли 2025 марҳалаи пешбарии рӯйхати номзадҳо ба ҳавзаи ягонаи умумии ҷумҳуриявӣ ва номзадҳо ба вакилӣ дар ҳавзаҳои якмандатии интихобот оид ба интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ба анҷом расид. вобаста ба ин дар ҷаласаи комиссияи марказӣ масъалаи мутобиқати пешбарии рӯйхати номзадҳо аз тарафи ҳизбҳои сиёсӣ ба ҳавзаи ягонаи умумии ҷумҳуриявӣ мавриди омӯзиш қарор дода шуд. тартиби пешбарии рӯйхати номзадҳо ба талаботи қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихоботи маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон мутобиқ дониста шуда бо қарори комиссияи марказӣ рӯйхати номзадҳои пешбарӣ намудаи ҳизби аграрии Тоҷикистон дар ҳайати 13 номзад, ҳизби ислоҳоти иқтисодии Тоҷикистон дар ҳайати 13 номзад, ҳизби демократии Тоҷикистон дар ҳайати 4 номзад, ҳизби социалистии Тоҷикистон дар ҳайати 6 номзад, ҳизби коммунистии Тоҷикистон дар ҳайати 6 номзад, ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ҳайати 28 номзад тасдиқ карда шуд. бо мақсади огоҳонӣ ва шиносоӣ пайдо намудани интихобкунандагон бо нафарони мувофиқи рӯйхати номзадҳо аз ҳизбҳои сиёсӣ пешбарӣ гардида ва дар ҳавзаҳои якмандатии интихобот ба қайд гирифта шуда бо қарори комиссияи марказӣ шакли плакати иттилоотии рӯйхати номзадҳо аз ҳизбҳои сиёсӣ аз ҳавзаи ягонаи умумии ҷумҳуриявӣ ва номзад ба вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаи якмандатии интихоботӣ тасдиқ карда шуданд. ҳамчунин бо қарорҳои дахлдори комиссияи марказӣ барои таъмини шароити баробар барои ҳамаи номзадҳо ва ҳизбҳои сиёсӣ дар ташвиқоти пеш аз интихоботӣ шакл ва ҳаҷми плакати ягонаи ташвиқотии рӯйхати номзадҳо аз ҳизбҳои сиёсӣ аз ҳавзаи ягонаи умумии ҷумҳуриявӣ ва номзад ба вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаи якмандатии интихоботӣ инчунин тартиби истифодаи воситаҳои ахбори омма аз ҷониби онҳо дар ин раванд тасдиқ карда шуданд. дар ҷаласа як қатор масъалаҳои дигари ташкилӣ ҳам мавриди баррасӣ қарор гирифта вобаста ба онҳо қарорҳои дахлдор қабул карда шуданд. корҳои омодагӣ барои дар сатҳи баланди ташкилию сиёсӣ баргузор намудани интихоботи даъвати нави вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ идома доранд.
мавзӯи дигар, ниёзмандон ва шахсони имконияташон маҳдуд таҳти ғамхорӣ ва таваҷҷӯҳи ҳамешагии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор доранд. Дар асоси дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин навбат ба 100 оилаи ниёзманди ҷамоати деҳоти Аличори ноҳияи Мурғоб кӯмаки моддӣ расонида шуд. гузориши Тоҷинисои Файзуллобек. мурғоб ҳамчун ноҳияи баландкӯи мамлакат зери назари махсуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта. Дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои вилоят аз ҷониби давлату ҳукумати кишвар аз кӯмакҳои пайваста бархурдор мегардад. Дастгирии мақсадноки аҳолии ниёзманд тавассути расондани кӯмаки суроғавӣ ва хизматҳои иҷтимоӣ яке аз самтҳои муҳими сиёсати давлат ба шумор меравад. таъкид менамоянд дар яке аз паёмҳояш пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олии мамлакат дар робита ба беҳтар намудани шароити моддиву иҷтимоии оилаҳои камбизоат, ятимону маъюбон ва шахсони якаву танҳо пайваста давлату ҳукумати мамлакат тадбирҳои махсусро роҳандозӣ намуда. Дар заминаи пасисар намудани рӯзҳои хунуки фасли зимистон ки айни ҳол дар ҷамоати деҳоти Аличури ноҳияи Мурғоб хунукии боду ҳаво то 45-50 дараҷа баробар мебошад, расондани чунин кӯмакҳои ниёзи аввал ва маводи ангишсангро муҳим арзёбӣ менамояд. бо мақсади амалӣ намудани дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба 100 оилаи ҷамоати деҳоти Аличури ноҳияи Мурғоб кӯмаки моддӣ дар ҳаҷми 50 тонна ангишсанг, 5 тонна орд, 1 тонна биринҷ, 1 тонна марҷумак, 500 килограмм шакар ва 500 литр равған расонида шуд. бо дастуру супоришҳои бевоситаи ҳукумати мамлакат шахсан асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин кӯмакҳо ба ҳар як оилаи ниёзманд дастрас карда шуд. мо сокинони яке аз деҳаҳои дурдасти кишварамон доимо дар модди назари хусусан пешвои миллат ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастем ва ман аз номи тамоми сокинони деҳаи Аличур миннатдорӣ самимонаро пешвои миллат мерасонем. сокинони ноҳияи баландкӯи Мурғоб имконият пайдо намуданд барои пасисар намудани рӯзҳои хунуки фасли зимистон миқдори муайяни маводи ангишсанг ва хӯроквориро дастрас намоянд. ҳар як сокини ноҳия аз иқдоми неку созандаи давлату ҳукумати мамлакат рӯҳбаланд гардида ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шахсан пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои дастгирии пайваста миннатдорӣ баён намуданд. Наш Мургабский район очень отдаленный район. Второй стороны это климатически очень трудные условия. Но мы этого не чувствуем, что из стороны правительства у нас вот раздается уголь и разные виды продуктов. За этого нашего уважаемого Джаноб Оле, президента Эмомалия Рахмонова, очень большое спасибо из Мургабского района. чунин кӯмак ва ҳамин гуна дастгириҳои пайваста аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ноҳияи баландкӯи Мурғоб ҷиҳати таъмини аҳолии ноҳия бо маҳсулоти хӯроквориву сӯзишворӣ ҳамасола ба роҳ монда мешавад ки сокинони ноҳияро рӯҳбаланд менамояд ва ҳамаи ин шаҳодати онро медиҳад ки ноҳияи Мурғоби вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳамчун як гӯшаи дурдастарини вилоят пайваста зери таваҷҷӯҳи роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат қарор дорад. дар заминаи иқдомҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Левакант корҳои созандагӣ идома дорад. нақша аст ки то вақти муайяншуда корҳои созандагӣ дар иншооти ҷашнӣ бо сифат ва ҷавобгӯи талабот ба анҷом расонида шавад. гузориши Маҳмараҷаб Абдуллозода ва Давлати Файзулло. имконоти нави рушд дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат бо ибтикороти созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади роҳандозӣ гардидани корҳои ободониву бунёдкорӣ дар тамоми шаҳру навоҳии кишвар инфрасохтори зарурӣ муҳайё гардида сокинон ба зиндагии шоиста ноил шуданд. дар партави дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати дар сатҳи баланд истиқбол гирифтан аз ҷашни босаодати миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон
дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат корҳои ободкорӣ ва созандагӣ вусъати тозаро касб намудааст. инак раванди ободкориҳо дар шаҳри леваканти вилояти хатлон бо тарҳ ва намои муосири шаҳрсозӣ ва муҳайёгардонии инфрасохтори зарурӣ баҳри кору зиндагӣ ба сокинон дар ҳоли рушд қарор дорад. طبق دستور سپارش‌های پیشوای معظم ملت بخشیده به جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر لیوکند کارهای سازندگی و آبادکاری ادامه دارد و طبق نقشه در شهر لیوکند 71 انشاءات به نقشه گرفته شده بود. بخشیده به 35 سالگی علاقه 49 انشاءاتیان مورد استفاده قرار دارد که 61% نقشه را در بر میگیرد و در دیگر انشاءات ها کارهای ساختمانی با مرام رفته ایستاده است. ما مسئولین و شهروندان شهر لیوکند بخشیده به جشن 35 سالگی استقلالیت ملی جمهوریمان باقی مانده انشاءات های جشنی که به نقشه گرفته ایم در مهلت معین ساخته مورد استفاده قرار میدهیم. раванди корҳои сохтмонӣ дар иншооти гуногуни маишиву хизматрасонӣ ва гулпӯш гардидани кӯчаву хиёбонҳои шаҳри леваканд ба куллӣ дигар гашта ба макони ободу зебои диёр табдил ёфтааст. бо мақсади хубу хотирмон гузаронидани ин ҷашни умумимиллӣ дар шаҳр як зумра иншоотҳои ҷашнӣ мавриди амал қарор гирифтаанд. ин иқдом бо хушнудӣ идома дорад. таъкид кардан ба маврид аст ки имрӯзҳо бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва бо саҳми бевоситаи соҳибкорони ватанӣ рӯз то рӯз диёри биштосоямон ободу зебо гардида истодааст. баҳри истиқболи шоиста аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри леваканд 71 иншооти ҷашнӣ ба нақша гирифта шудааст ки аз ин теъдод аллакай 49 иншооти таъйиноташон гуногун мавриди истифодаи сокинон қарор дорад. иншоотҳои ба истифода додашуда дар ҳудуди шаҳр мавриди фаъолият қарор дорад ки теъдоди муайянашонро корхонаҳои саноатӣ, бунгоҳҳои тиббӣ, бунёди синфхонаҳои иловагиро ташкил медиҳад ки аллакай фаъолияти худро ба роҳ мондаанд. дар баробари анҷоми корҳои созандагӣ ҳамзамон ҷиҳати тозаву назаррабо гардидани кӯчаву маҳал ва гулгашту хиёбонҳо диққати махсус зоҳир гардида барои беҳтар сохтани имконоти кору фаъолият баҳри зиндагии шоиста ба сокинон тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. маҳмараҷаб абдуллозода, давлати файзулло, шаҳри леваканд, барои барномаи ахбор. дар ноҳияи Темурмалик бахшида ба ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёду навсозии 285 иншоот ба нақша гирифта шудааст. тибқи нақша то имрӯз 150 иншоот ба истифода дода шуда дар иншооти боқимонда бо саҳми соҳибкорон ва сокинони ноҳия корҳои созандагӣ идома доранд. Салоҳиддини Неъмат дар ин хусус гузориш медиҳад. дар доираи амалисозии тадбирҳо бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва дар ин замина фароҳам овардани шароитҳои мусоиди кору зиндагӣ дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат ва ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот корҳои ободониву созандагӣ бо маром идома дорад. бо ҳамин мақсад дар ноҳияи Темурмалик аз иншоотҳое ки ба истиқболи ин ҷашни муқаддасу миллӣ ба нақша гирифта шудааст то имрӯз 150 ададашон мавриди истифода қарор дода шуданд. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи Темурмалик нақша чорабиниҳо тартиб дода шуда. нақша чорабиниҳои мазкур давоми соли 2022-2026 150 иншоотҳои хизматрасонию саноатӣ ва дар солҳои 2022-2024 бо назардошти 135 иншоотҳои илова гашта дар маҷмӯъ 285 иншоотро дар бар мегирад. аз ин шумора то ин ҷониб бо дастгирии соҳибкорони ватанӣ ва шахсони саховатманд ва лоиҳаҳои рушд аз тарафи вазорати маориф ва маблағҳои бюҷетии ноҳия 150 иншоотҳои хурду бузург сохта ба истифода дода шуда дар 109 иншоот дигар корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. то давоми соли 2026 боқимонда иншоотҳое ки ба нақша гирифтааст бо ҷалби соҳибкорони ватанӣ ва шахсони саховатманд мавриди истифода қарор дода мешаванд. дар шафати бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Темурмалик аз ҳисоби буҷаи ноҳия бо сарфи зиёда аз 250 000 сомонӣ як бинои якошёнаи меҳмонхона сохта мавриди истифода қарор дода шуд. бино аз долону 3 ҳуҷраи барҳаво иборат буда барои қабули 7 нафар меҳмонону сайёҳон дар як вақт пешбинӣ шудааст. ноҳияи Темурмалик яке аз ноҳияҳои доманакӯҳ ва дурдасти вилояти Хатлон маҳсуб меёбад ки манзараву боду ҳавояш барои рушд додани соҳаи сайёҳӣ имконпазир аст. аз ин лиҳоз масъулин ният доранд ки дар назди ҳар як муассиса дар доираи имконият чунин меҳмонхонаҳо созанд.
тавре иттилоъ дода шуд дар доираи тадбирҳои созандагӣ ба истиқболи сазовори ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ масъулини ноҳия иқдом гирифтанд ки бо ҷалби соҳибкорону шарикони рушд ба бунёду таъмири даҳҳо иншооти соҳаҳои маорифу тандурустӣ фарҳангиву варзишӣ саноатӣ таъмиру мунфаршкунии роҳҳои мошингард кашидани хати оби нӯшокӣ ва дигар корҳои ободониро амалӣ созанд ки айни замон дар бархе аз онҳо корҳои сохтмонӣ ҷараён дорад. Салоиддини Неъмат, Завқибек Абдурахмон, ноҳияи Тимур-Малик, Ахбор. дар заминаи иҷрои ҳамаҷонибаи дастури супоришҳои президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон низ дастовардҳо назаррас арзёбӣ мешаванд. дар самти истеҳсоли нерӯи барқ ва таъмини истиқлолияти энергетикӣ корҳои зиёд амалӣ мегарданд. сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Себзор дар ноҳияи Роштқалъа ва дар 3 соли оянда бунёд гардидани нерӯгоҳҳои Санобод дар ноҳияи Рӯшон ва Чарсем дар дарёи Ғунди ноҳияи Шуғнон идомаи мантиқии амалигардонии ҳадафҳо дар ин самт мебошад. тафсилоти бештар дар гузориши Моҳираи Тоҳир. дар паёми пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гуфта мешавад ки дар 75 соли замони гузашта муҳлати истифодаи аксари таҷҳизоти иншооти соҳаи энергетика қариб ки ба анҷом расида буд ва ин аст ки ба таҷдиду навсозӣ ниёз пайдо гардид. бояд гуфт ки дар замони соҳибистиқлолӣ аз ҷониби ҳукумати мамлакат барои навсозӣ яъне таъмиру таҷдиди низоми энергетикии кишвар 85 миллиард сомонӣ равона карда шудааст. дар ин раванд нерӯгоҳи барқи обии Сарбанд пора таҷдид ва иқтидори он 30 мегаватт зиёд карда шуд. соли 2025 бошад бо таҷдиду навсозӣ боз 3 агрегати дигар дар нерӯгоҳи Қайроқум иқтидори ин нерӯгоҳ иловатан 24 мегаватт зиёд гардида ба 174 мегаватт расонда мешавад. инчунин агрегати навбатӣ дар нерӯгоҳи Норак таҷдид шуда иқтидори он 40 мегаватт зиёд мегардад. дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бошад нерӯгоҳи Тоҷикистон дар ноҳияи Дурдасти Мурғоб пурра аз нав сохта шуда мавриди баҳрабардории мардум қарор дода шуд. инчунин дар ин ноҳия панелҳои офтобӣ монда шуданд ки маркази ноҳияи Мурғобро аз барқи хушсифати аз ҷиҳати экологии тоза таъмин менамоянд. дар паёмҳои ҳамасолаи худ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳамаи соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии мамлакат диққати зарурӣ равона мекунад ки дар ин бахш соҳаи энергетика низ яке аз соҳаҳое мебошад ки зери таваҷҷӯҳи доимии ҷаноби олӣ қарор дорад. дар паём ҳамчунин дар баробари дигар муваффақиятҳо дар хоҷагии халқи ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз ҷумла вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дастовардҳо қайд гардиданд ва дар баробари ин дар назди кормандони соҳаи энергетика вазифаҳои нав гузошта шуданд ки ҳадаф аз онҳо расидан ба яке аз стратегияҳои муҳими давлат яъне таъмини амнияти энергетикии кишвар мебошад. дар айни ҳол дар ширкати Помир Энерҷи тавассути 11 нерӯгоҳи барқи обӣ ва 2 нерӯгоҳи офтобӣ ки дар ноҳияи Мурғоб фаъолият доранд аҳолии вилоятро бо қувваи барқ таъмин намуда истодааст ва тавре мушоҳида кардаем дар фасли зимистон маҳдудияти қувваи барқ ба амал меояд ки сабаби ин бозам сард омадани обу ҳаво ва дар баробари ин нисбати меъёри зарурӣ кам шудани сатҳи об дар кӯли Яшилкӯл мебошад ки он таъминкунандаи асосии об барои фаъолияти муназзами нерӯгоҳи калонтарини вилоят нерӯгоҳи барқи обии Помир 1 мебошад. бояд гуфт барномаи панелҳои офтобӣ дар қаламрави вилоят барномаи пилотӣ буда мавриди қаноатбахш будани самари он чунин барномаҳо дар дигар ноҳияҳои вилоят низ амалӣ карда хоҳанд шуд. бояд гуфт ки дар самти рушди соҳаи энергетика дар вилоят дар нақша аст ки дар 3 соли оянда сохтмони нерӯгоҳи Санобод бо иқтидори тод 500 мегаватт дар дарёи Панҷ, қисмати ноҳияи Рӯшон ва нерӯгоҳи Чарсем дар дарёи Ғунди ноҳияи Шуғнон бо иқтидори 14 мегаватт бо дар назардошти бунёди хати интиқоли барқ ва дигар инфрасохтори зарурии интиқол ва тақсимоти барқ оғоз меёбанд. айни замон бошад дар вилоят сохтмони нерӯгоҳи Себзор бо тавоноии 11 мегаватт дар ноҳияи Роштқалъа ҷараён дошта. дар ин иншоот корҳои сохтмонӣ дар 3 баст давом доранд. яке аз масъалаҳои муҳим ин ҳарчи тезтар ба анҷом расондани сохтмони нерӯгоҳи
برق آبی سیبزار با اقتدار 11 مگاوات در نوع روشقلا می باشد که جناب عالی باز در یکی از سپارش‌های خود با سراغ برقچیان این مسئله را تاکید نمودند. در این حال کارها در ساختمان نیروگاه برق آبی سیبزار ادامه دارند. در سربندهان، در گذراندن قبرهای آبرسان و اینچنین در بینای اساسی نیروگاه کارها با مرام ادامه دارند و در نقشه است که ماه یون سال 2025 در روزهای تجلیل روز وحدت ملی این نیروگاه مورد استفاده قرار داده شود. қарор аст ки нерӯгоҳи барқи обии себзор имсол мавриди истифода қарор дода мешавад ва бо ҳамин таъмини мардум бо нерӯи барқи хушсифат дар минтақа ба марҳилаи нав баромада барои ташкили коргоҳу корхона дар ноҳияи рошқала ва маркази вилоят инчунин таъсиси ҷойҳои нави корӣ шароити мусоид фароҳам оварда хоҳад шуд. имрӯзҳо бошад сокинони вилоятро нерӯгоҳи барқи обии хоруғ воқеъ дар шаҳри хоруғ ва нерӯгоҳи барқи обии помиряк воқеъ дар ноҳияи шуғнон бо нерӯи барқ таъмин месозанд. ин нерӯгоҳҳои барқӣ низ борҳо таъмиру аз навсозӣ гардида бо барномаҳои муосири аское ва билингӣ таъмин буда имрӯзҳо фаъолияти босамар доранд. бояд гуфт ки бо рушди саноат ва истеҳсолот ва афзоиши аҳоливу коргоҳу корхонаҳо инчунин муассисаҳои гуногун талабот ба нерӯи барқ сол то сол рӯ ба афзоиш дорад. аз ин рӯ ширкати барқии помир энержи бо илҳом аз паёми пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва инчунин супоришу таъкидҳои президенти мамлакат барномаҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар нақша дорад ки дар деҳоти дурдаст дар бунёди нерӯгоҳҳои миёнҳаҷм ва хурд ҳиссагузорӣ намоянд. Моҳираи Тоҳир, Муборакшоҳи Рустам, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Ахбор. кишоварзони шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб дар натиҷаи истифодаи мақсадноки қитъаҳои заминикоран давра ба давра натиҷаҳоро афзун намуда истоданд. дар ин замина бо мақсади самаранок истифода бурдани заминҳои коран, рушди боғу токпарварӣ ва зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ бо иштироки хоҷагидорон ва мутахассисони соҳа дар шаҳри Кӯлоб машварати омӯзишӣ баргузор гардид. тафсилоти бештар дар гузориши Олим Носирзода. рушди соҳаи кишоварзӣ яке аз муҳимтарин василаи баландбардоштани сатҳи некӯаҳволии мардум ва коҳиш додани сатҳи камбизоатӣ дар мамлакат дониста мешавад. дар ҳамин замина баҳри фаъолияти пурсамари кишоварзон ва афзоиш додани маҷмӯи истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷониби ҳукумати мамлакат тамоми имконияту шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. кишоварзони минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон ки аз ҳама гуна дастгириҳо баҳраманд ҳастанд бо истифода аз имконоти фароҳам буда сол то сол дар самти фаровонии истеҳсоли маҳсулоти истеъмолӣ ба нишондодҳои беҳтару бештар ноил гашта истоданд. дар самти рушди боғпарварӣ низ имкониятҳо самаранок истифода гардида натиҷаҳо то рафт афзун гашта истодааст. тибқи маълумотҳо дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон масоҳати умумии боғҳои мевадиҳанда 20287 гектарро ташкил медиҳад. дар асоси иҷрои дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон бо мақсади рушди соҳаи боғу токпарварӣ тибқи нақшачорабиниҳои масъулони соҳаи кишоварзӣ дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб бо ҷалби хоҷагидорон ва мутахассисони соҳа баргузории семинар машварати омӯзишӣ роҳандозӣ гардида марҳила ба марҳила амалӣ гашта истодааст. дар марҳилаи аввал чунин семинари омӯзишӣ дар ҷамоатҳои деҳоти Даҳана ва Зиракии шаҳри Кӯлоб баргузор шуд. имрӯзҳо тибқи дастури супоришҳои пешвои муаззами миллат ва нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳукумияти давлатии вилояти Хатлон мо тасмим гирифтем ки дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб аз ҷумла дар шаҳри Кӯлоб дар ҷамъияти деҳоти Даҳна дар хоҷагии деҳқонии Фаридун ки майдони умумии боғу тогзорҳои он 8 гектарро ташкил медиҳад бо ҷалби мутахассисони соҳа корҳои агротехникӣ гузаронда истодаем. афзалиятҳои корҳои агротехникӣ аз ҷумла корҳои кимиявӣ ки ҳозир мо гузаронда истодаем барои нест кардани ҳашаротҳои зараррасон ва баланд гаштани ҳосилнокии зироатҳо ва босифат гаштани маҳсулоти кишоварзӣ мусоидат менамояд. дар ҷараёни кори семинар аз ҷониби мутахассисон вобаста ба истифодаи роҳу усулҳои муосиру манфиатовари боғу токпарварӣ дастуру маслиҳатҳои муфид дода шуд. таъкид гардид ки яке аз омилҳои манфиатбахш барои рушди соҳаи боғу токпарварӣ дар мавсими муайян саривақт истифодаи яхобмонӣ ба шаклдарории ниҳолу дарахтони мевадиҳанда ва истифодаи дурусту ба мавриди зархимикатҳо мебошад. муҳим мешуморем ки дар шароити имрӯза истифода аз обу иқлими мусоид яхобмонӣ буриши саривақтӣ ва коркарди химиявӣ ба муқобили ҳашаратҳои зараррасон дар боғу тогзорҳо
ниҳоят яке аз чорабиниҳои муҳим арзёбӣ мегардад. ҷиҳати боз ҳам натиҷабахш гузаронидани семинари омӯзишӣ аз ҷониби мутахассисон тарзи дар амал иҷро намудани ба шаклдарории ниҳолону дарахтони самаровар ва истифодаи зархимикатҳо нишон дода шуд. Боғпарварон баргузории чунин семинарҳои омӯзиширо манфиатбахш арзёбӣ намуда қайд доштанд ки ҷиҳати татбиқи илм дар истеҳсолот мусоидат менамояд. маслиҳатҳое ки мутахассисот доданд ба мо хеле муфид аст. заминҳое ки ба мо вобаста карданд онҳоро мо мувофиқи маслиҳати мутахассисот дуруст истифода барем ва аз ин заминҳо ҳосили баланди ҳам мева ҳам зироатҳои хоҷагии қишлоқро ба даст орем. ҳамзамон дар раванди семинари омӯзишӣ аз ҷониби мутахассисон дар баробари рушди боғу токпарварии инчунин ҷиҳати истифодаи мақсадноки қидаҳои замини корам, шудгори босифат, кишту парвариши дурусту риояи қоидаҳои агротехникӣ ва рӯёнидани аз 2 то 3 ҳосил аз ҳар қида замин тавсияҳои судманд дода шуд. Инчунин идомаи семинари омӯзишӣ дар хоҷагии деҳқонии бузургмеҳри ҷамоати деҳоти зиракии шаҳри Кӯлоб вобаста ба кишти баҳории картошка баргузор гардид. раванди кишти картошка бо истифода аз тухмиҳои хушсифат тавассути техникаҳои зарурии соҳавӣ ба роҳ монда шуд. имрӯзҳо кишоварзони ҷамоати деҳоти зиракӣ ба кишти зироати картошка шурӯъ намуданд. дар асоси иҷрои дурнамои пешниҳоднамудаи мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб ки 47 гектар замини картошка вобаста карда шудааст ба ҷамоати мо аз рӯзҳои офтобӣ истифода бурда нақшаи дурнаморо иҷро намоянд. тибқи маълумотҳо дар соли равон дурнамои кишти картошка дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб 3869 гектар буда, аз он майдони 3469 гектарашро заминҳои корами обӣ ташкил медиҳад. дар шаҳри Кӯлоб нақшаи кишти картошка 185 гектар мебошад. хоҷагидорон кишти тирамоҳии ин навъи зироатро ба анҷом расонида, ҳоло бо истифода аз вазъи боду ҳавои мусоид кишти баҳории картошкаро оғоз бахшида, дар ин самт корҳои саҳроӣ вусъат ёфта истодааст. чунин семинарҳои омӯзишӣ ва корҳои фаҳмондадиҳӣ бо мақсади равнақ бахшидани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ оянда низ бо ҷалби мутахассисон дар дигар ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб гузаронида мешавад. Олим Носирзода, Олими Мирзо, Хуршеди Нодирхон, шаҳри Кӯлоб, ахбор. дар ноҳияи кушониён майдони умумии заминҳои корами обӣ 17073 гектарро ташкил медиҳад ки дар 1316 гектари он ҳамасола кишти сабзавоти барвақтӣ гузаронида мешавад. инчунин кишоварзони ноҳияи мазкур бо истифода аз гармхонаҳои инноватсионӣ дар таъмини талаботи бозору истеъмолӣ бо маҳсулоти хушсифати ватанӣ саҳми муносиб мегузоранд. маълумоти бештар дар гузориши Самандар Шоиф ва Искандари Саид. сабзавоткорӣ аз бахшҳои муҳими соҳаи кишоварзӣ маҳсуб ёфта таъмини доимии бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти барвақтӣ аз он вобастагии калон дорад. ҳамин аст ки деҳқонони бо таҷрибаи ноҳияи кушониён ҳамасола бозорҳои кишварро бо маҳсулоти тару тоза дар 4 фасли сол таъмин менамоянд. деҳқонони ҷамоати деҳоти сарвати истиқлол марҳилаи нави кишти сабзавоти барвақтиро оғоз намуда, гармхонаҳоро барои гузарондани кӯчати помидору бодиринг ва дигар сабзавоти гуногун омода карда истоданд. дар ноҳияи кушониён 17073 гектар майдони умумӣ вобаста мебошад ки дар он аз ҷумла кишти сабзавотҳои барвақтӣ 1316 гектар мебошад. хоҷагидорон заминро аз гузарпоя тоза намуда барои кишти баҳорӣ тайёрии худро дидестанд. майдони умумии корами ҷамоати деҳоти сарвати истиқлол 2666 гектарро ташкил медиҳад ки аз он дар майдони 418 гектар мувофиқи дурнамаи тасдиқнамудаи идораи кишоварзии ноҳия бояд мо сабзавотҳои барвақтӣ гузаронем ки аз он дар майдони 318 гектараш кишти сабзавотҳои барвақтӣ аз ҷумла помидор, бодиринг бояд мувофиқи дурнамо бояд имсол дар майдони 151 гектар кишти помидори барвақтӣ, дар 51 гектар кишти бодиринг ва дар 108 гектар дигар сабзавотҳо парвариш карда ба бозорҳои вилоят ва берун аз он таъмин намоем. дар хоҷагии деҳқонии Ёрмуҳаммади ноҳияи кушониён деҳқонон дар масоҳати 40 сотиқ замин гармхонаи замонавӣ бунёд намуданд ки дар он парвариши маҳсулот бо технологияи муосир ба роҳ монда мешавад. хоҷагидорон айни замон парвардаҳои сабзавоти гуногунро омода карда тибқи талабот ба дигар сабзавоткорон пешниҳод менамоянд. таври хоҷагидорон иброз медоранд истифодаи технологияи навин дар парвариши маҳсулоти гуногун бартарияти зиёд дошта сифатан хуб нашъу намо гирифтани парвардаҳо дар маҳсулнокии он заминаи мусоид мегузорад. чизе ки пешвои муаззами миллат доим таъкид мекунанд ки
заминро самаранок истифода барем. Мо ҳамин тавсияҳои ҷаноби олиро мо сармашқи кори худ карда мехоҳем ки самаранок истифода бурдани заминро ба роҳ монему, ҳам барои беҳбуд кардани шароити зиндагии худмон, ҳам барои таъмини амнияти озуқаварӣ саҳмгузор бошем ки доим бозорот аз ҳамин маҳсулотҳои кишоварзӣ таъмин бошанд. деҳқонони соҳибтаҷриба бо назардошти талаботи бозор ва аз бар намудани таҷрибаи хуби соҳа бо тавсияҳои олимону мутахассисони соҳаи кишоварзӣ бори аввал аст ки чунин усули муосирро дар парвариши ниҳолон ба роҳ мондаанд ки айни замон парвардаҳои дохили гармхона сабзиш ва нашъунамои хуб доранд. Гармхона бо усули қатрагӣ обёрӣ шуда дар он обпошакҳои замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. ҳамзамон ғизодиҳии ниҳолон низ тариқи худкор амалӣ карда мешавад. Ин тарзи истеҳсоли парварда ба кишоварзон манфиатбахш буда аз ҷиҳати сифатнокӣ харидорони зиёд пайдо менамояд. зеро аз истифодаи ин ниҳолон деҳқонон ҳосили фаровон хоҳанд гирифт. хоҷагидорони ноҳияи Кушониён дар баробари сабзавоткорӣ имрӯзҳо ба парвариши меваҳои ситрусӣ аз ҷумла лимӯ низ таваҷҷӯҳ зоҳир менамоянд. соли сипарӣ гашта ниҳолони парваришшудаи деҳқонон ҳосили дилхоҳ ба бор оварда мақсад доранд дар оянда низ майдони онро васеъ намоянд. Самандар Шоев, Искандари Саид, ноҳияи Кушониён, Ахбор. кишоварзони ноҳияи Дӯстӣ барои босифат шудгор намудани заминҳо аз тракторҳои тасмачарх васеъ истифода мебаранд. ба роҳ мондани кишти пунбадона дар заминҳое ки бо тракторҳои тасмачарх шудгор шудааст мувофиқи мақсад буда. дар оянда ҷиҳати ба даст овардани ҳосили фаровон ин усул манфиатбахш аст. гузориши Исмоили Соҳибназар ва Мусои Нурмуҳаммад дар ин хусус. бо мақсади ҳарчи зудтар аз шудгори хушсифат баровардани заминҳои киштшаванда ки омили муҳими фаровонҳосилӣ ба ҳисоб меравад, дар ноҳияи Дӯстӣ тадбирҳои лозима роҳандозӣ карда шуда. дар ин замина бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва намояндагии корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии Тоҷик Агролизинг дар ҷамоати шаҳраки Хуррамдиёр бо иштироки хоҷагидорони ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳия рӯзи кушоди саҳроӣ доир карда шуд. мутахассисони соҳа ба хоҷагидорон тавсия доданд ки истифодаи тракторҳои тасмачарх дар шудгори заминҳо чандин афзалияти муҳим дошта. ин техникаҳо барои заминҳои дорои хокҳои вазнин ва ё ҷойҳое ки техникаҳои оддӣ наметавонанд самаранок фаъолият кунанд бештар мувофиқанд. тасмачархҳо бо сохтори махсуси худ фишорро ба замин коҳиш медиҳанд ки ин барои нигоҳ доштани сохтори таркибии хок ва пешгирӣ аз зидшавии он мусоидат мекунад. ҳамзамон шудгори замин тавассути тракторҳои тасмачарх имкон медиҳад ки ғизоҳои минералӣ ва маводи ғизобахши хок дар сатҳи зарурӣ нигоҳ дошта шавад ки ин ба нашъунамо ва ҳосили баланди зироат мусоидат менамояд. тавре масъулини мақомоти маҳаллӣ иброз менамоянд, ҳамасола қисмати зиёди заминҳои корам дар самти пахтакорӣ истифода гардида, аз он ҳосили дилхоҳ рӯёнида мешавад ва таи якчанд соли охир пахтакорони ноҳияи Дӯстӣ пай ҳам дурнамои истеҳсолиро барзиёд таъмин менамоянд ки яке аз омилҳои асосии он шудгори саривақтиву босифати замин маҳсуб мегардад. хоҷагидорони ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳияи Дӯстӣ манфиати истифодаи тракторҳои тасмачархро ба хубӣ дарк намуда, дар ҳамкорӣ бо мутахассисони корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии Тоҷик Агролизинг талош бар он менамоянд ки заминҳои барои кишти пунбадона пешбинигардидаро маҳз бо чунин усул шудгор намоянд. ҳамасола хоҷагидорони мо ки бо тавассути техникаи тасмачарх шудгори босифат, яъне чухриҳои аз 40 сантиметр болотар шудгор мекунанд, ҳосилҳои хуб мегиранд. бо иштироки мутахассисони агролизинги вилоят вохӯрӣ бо хоҷагиҳои деҳқонӣ гузарондем оиди шудгорҳои босифат. мақсади асосӣ барои ҳосилҳои хуб гирифтан. вақте ки агар шудгори босифат шуд, албатта решаи аму зироатҳои пахтаам хуб мешавад ва намнокии заминам хуб мешавад ва ҳосилҳои хуб ба даст меорем. масъулини соҳа таъкид намуданд ки бо афзоиши шумораи чунин техника ва тавсияи доираи истифодаи онҳо ҳосилнокии заминҳои кишоварзӣ ба таври назаррас баланд хоҳад гардид. дар ин самт ҳадафи асосӣ таъмини заминаҳои устувор барои рушди соҳаи кишоварзӣ ва мусоидат ба амнияти озуқавории кишвар мебошад.
бо ин мақсад тибқи дастуру супоришҳои ҳукумати мамлакат мутасаддиёни корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии тоҷик агролизинги вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон бо назардошти бештар гардидани талабот сол аз сол воридоти чунин техникаҳоро бештар менамоянд. яхобмонӣ истифодаи саривақтӣ заҳрхагнона ва башкалдароро аз ҷумлаи иқдомҳои муҳим барои нашъунамои ниҳолу дарахтони мевадиҳанда мебошад. бо дарки ин нуқта кишоварзони ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ҳамин шабу рӯз бо истифода аз имконияти мавҷуда тадбирҳои мазкурро анҷом дода ба фаровонҳосилӣ замина мегузоранд. гузориш дар ин хусус. ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ яке аз ноҳияҳои аграрии минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон ба ҳисоб меравад. дар заминаи таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз шароиту имконоти мусоид баҳри фаъолияти самарабахши кишоварзон фароҳам оварда шудааст. ҳамасола деҳқонону хоҷагидорон баҳри дар амал татбиқ намудани ҳадафи стратегии кишвар таъмини амнияти озуқаворӣ бо истифода аз воситаҳои муосиру самараноки кишту парвариши зироатҳои кишоварзӣ ба натиҷаҳои афзоянда ноил гашта истодаанд. айни ҳол қитъаҳои замини пахта аз ғӯзапоя пурра тоза карда шуда деҳқонон бо истифода аз вазъи мусоиди боду ҳаво дар заминҳои холӣ гашта шудгори хушсифатро ки яке аз омилҳои асосии фаровонҳосилӣ дониста мешавад тавассути техникаву механизмҳои зарурӣ амалӣ намуда истодаанд. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти панҷоб дар майдони 55 гектар заминои корам обӣ мавҷуд мебошад ки имрӯз аллакай ғӯзапои аз замин пуррагӣ бардошта шуда шудгори заминҳо рафта истоданд. кишоварзони мо кӯшиш ба харҷ карда истоданд ки киштро сари вақт анҷом дода нисбат ба соли гузашта ҳосили хуб ба даст биёранд. масъулони соҳа барои боз ҳам баландбардоштани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ибтидо аз оғози кишти тирамоҳӣ ва омодагӣ барои кишти баҳорӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ ва дигар тадбирҳои зарурии амалиро роҳандозӣ намуда баҳри иҷрои босифати нақшаи дурнамои кишту парвариши маҳсулоти истеъмолӣ аз воситаҳои муосиру самарабахш истифода карда истодаанд. тибқи маълумотҳо масоҳати умумии заминҳои корам дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ 13167 гектар буда беш аз 11000 гектари он заминҳои корами обӣ мебошанд. аз маҳсулоти ғалладонагӣ дар майдони 4330 гектар гандум ва кишти тирамоҳии сабзавот дар майдони 480 гектар амалӣ гардида рӯзҳои наздик кишти баҳорӣ оғоз мегардад. шоликорӣ низ яке аз бахшҳои рушдёфтаи соҳаи кишоварзии ноҳия буда деҳқонон дар ин самт ҳамасола ба гирифтани ҳосили дилхоҳ ноил гашта истодаанд. дар ҷамоати хоҷамоини мо зиёда 10357 гектар заминҳои корами обӣ мавҷуд мебошад ки соли гузашта инҳоро ҳамаашро ба истифода бурда ҳосили хубе ба даст овардан аз сӯи маҳсулотҳои хоҷагидорӣ. шудгори заминҳои корам дар ҳудуди ҷамоат аллакай дар арафаи анҷомёбӣ аст. мо рӯзҳои наздик кишти баҳориро оғоз менамоем. боварӣ дорем ки кишоварзони ҳудуди ҷамоати мо нисбати соли гузашта ҳосили хубе ба даст меоранд. заминаҳои рушди соҳаи боғпарварӣ низ дар ноҳия фароҳам оварда шуда натиҷаи заҳмати хоҷагидорон дар ин самт рӯ ба афзоиш дорад. яхобмонӣ ва истифодаи саривақтии заҳрхимикатҳо яке аз омилҳои асосии таъмини намнокӣ ҳифзи ниҳолу дарахтон аз сардиҳо ва хушкшавӣ инчунин оиди таъмини фаровонҳосилӣ заминаи мусоид мегузорад. аз маҷмӯи масоҳати умумии боғҳои ноҳия ки 1182 гектарро ташкил медиҳад бо тавсияи мутахассисон дар мавсими имсола то ба имрӯз 702 гектар заминҳои боғҳои мевадиҳанда яхобмонӣ шуда дар ин самт корҳо идома дорад. барои ба шаклдарории ниҳолу дарахтон ки ҳоло мавсими мусоид аст мутахассисон иҷрои дурусту саривақтии ин тадбирро муфид арзёбӣ мекунанд. маншати яхобмонӣ зиёд аст. пеш аз он ки мо яхоб мемонем бояд ки заминро байни боғро шудгор кунем, ҷияк бикашем, обро яклихт мемонем. якум захираи нам барои оянда. дуюм вақте ки мо шудгор мекунем ашаротҳое ки то 16 сантиметр дар чуқурӣ мисол зимистон мекунанд боло мебуранд дар вақти яхобмонӣ мисол бисёри касалиҳо ашаротҳо мисол нест мешаванд. тибқи нақша соли ҷорӣ дурнамои кишти пунбадона дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ дар майдони 6000 гектар гузаронида мешавад. вобаста ба ин омодагиҳо дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шуда раванди шудгори босифати қитъаҳои замини корам дар арафаи анҷомёбӣ буда дастрас намудану захиранамоии тухмии хушсифат низ идома дорад. дар заминҳои обӣ пахтакорӣ шудгори босифат бо тракторҳои тасмачар рафта истод. аз он ҷумла мана дар ноҳияи Ҳамадонӣ ки шудгор бо сифат рафта истад дар чиқри 45-40 сантиметр шудгор карда истоданд. дар рӯзҳои наздик аз ин боду ҳаво истифода бурда мо шудгорро ба охир мерасонем. кишоварзони ноҳия баҳри иҷрои дастуру супоришҳои ҳукумати мамлакат ва расидан ба натиҷаҳои боз ҳам беҳтару бештар дар самти истеҳсоли маҳсулоти озуқаворӣ аз тадбирҳои самаровар истифода бурда истодаанд.
олим носирзода, олими мирзо, хуршеди нодирхон, ноҳияи мир Саид Али Ҳамадонӣ, ахбор. мавзӯи дигар дар ноҳияи Ховалинг зимни як ҳамоиш хонандагоне ки дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ сазовори ҷойҳои намоён гардиданд ва омӯзгороне ки хонандагонашонро ба ин озмунҳо омода карданд қадрдонӣ гардиданд. Аз рафти чорабинӣ ҳамкорамон гузориш омода намуданд. сол то сол дар ноҳияи Ховалинг шумораи иштирокчиёни озмунҳои ҷумҳуриявӣ афзоиш меёбад. Роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ховалинг ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи донои китоб аст ва илм фуруғи маърифатро қадрдонӣ намуданд ва ба ғолибони озмунҳо ва омӯзгороне ки хонандагонро ба ин озмунҳо омода карда буданд ифтихорнома ва тӯҳфаҳои пулӣ тақдим карданд. Аксари ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявӣ дар олимпиадаҳои фаннӣ низ фаъолона иштирок мекунанд. ман миннатдории хешро ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки барои мо ҷавонону наврасон чунин озмунҳои дар сатҳи олӣ бударо баргузор менамоянд. вазифаи мо ҷавонону наврасон аз ин гуна фурсатҳо самаранок истифода бурда ба донишу маҳорати худро сайқал додан мебошад. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар рушду нумӯи илму фарҳанги ҷумҳурии мо як такони ҷиддие бахшидааст. пас бисёр гардидани ин гуна озмунҳо аз қабили фуруғи субҳи донои китоб аст, илм фуруғи маърифат ва тоҷикон оинаи таърихи миллат баёнгари он мебошанд ки пешвои муаззами мо маорифпарвар мебошанд ва ҳамеша дар ҳама суханрониҳои худ иброз медоранд ки ҷавонон ояндасози миллат ҳастанд. пас мо бояд ҷавонон ба суханҳои пешвои миллат арзанда бошем ва дар рушду нумӯи кишвари азизи худ Тоҷикистон саҳмгузор бошем. дар паёми навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баробари дигар самту соҳаҳо ба соҳаи маориф таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардид ки маорифчиёни ноҳияи Ховалинг аз ғамхориҳои пешвои миллат нисбати соҳа изҳори миннатдорӣ менамоянд. вобаста ба дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кормандони соҳаи маорифи ноҳияи Ховалинг нақша чорабиниҳо таҳия намуда минбаъд вобаста ба ин нақша фаъолияти худро ба роҳ мемонанд. ҷалби бештари хонандагонро ба муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ хуб рушд бахшидан ба ҷалби бештари хонандагон ба олимпиадаҳои фанӣ иштирок дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ аз ҷумла озмунҳои фуруғи субҳи донои китоб аст, илм фуруғи маърифат, Тоҷикистон ватани азизам ва дигар озмунҳое ки дар сатҳи вилояти ҷумҳурӣ мегзаранд. ба ин мақсад дар марказҳое ки дар назди шуъба фаъолият мекунанд, маркази таҳсилоти иловагӣ, марказҳои дарёфти рушди истеъдодҳо, компютеркунонии соҳаи маориф, хуб аз ҳисоби ҳамун воҳидҳои пештараи корӣ хуб маҳфилҳоро зиёд кардем, маҳфилҳои ки бештар хонандагонро ба омӯзиши фанҳои дақиқ табир ҷалб кунад, омӯзиши забонҳоро дар бар бигирад. ман хеле чорабиниҳоро дар нақшаи корӣ ҷой кардем ва умед аст ки дар соли таҳсил ба сатҳи сифати дониши хонандагон хеле пешравиҳо ба назар мерасад. то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ховалинг сохтмони муассисаҳои соҳаи маориф ба нақша гирифта шудааст ва маорифчиён бошанд бо баландбардоштани сифати таълиму тарбия мақсад доранд шогирдонро ба озмуни олимпиадаҳо омода созанд ва иштироки фаъолонаи хонандагону омӯзгоронро дар озмунҳо таъмин намоянд. дар ҷазираи халмахираи Индонезия вулқони Иббу хуруҷ кард. чангу ғубори вулқон то баландии 4 километр дар фазо паҳн гардид. вобаста ба ин ҳодиса 3000 сокинони наздики минтақаҳои осебпазирро ба ҷойҳои бехавф кӯчонданд. дар анбори нигаҳдорӣ яроқу муҳимоти ҷангӣ музофоти олгини Куба таркиш рух дод. бар асари ин ҳодиса 13 хизматчии ҳарбӣ ба ҳалокат расида, чанд каси дигар ҷароҳат бардоштанд. аз зарбаи таркиш биноҳои атроф қисман зарар диданд. шарҳи бештар дар гузориши хабарнигорони мо аз хориҷи кишвар. киштии кайҳонии ширкати SpaceX дар шиб ҳангоми парвози озмоишии ҳафтум таркид. ба иттилои мутахассисони ширкат, ҳатто парвози номуваффақонаи киштии кайҳонӣ барои такмили бехатарӣ ва устувории киштиҳои кайҳонии оянда муфид аст. ёдовар мешавем, ки аввалин бор киштии кайҳонии ширкати SpaceX навъи Super Heavy соли 2024 муваффақона парвоз намуда сипас баргашт.
дар як муассисаи таълимии Словакия ҷинояткорӣ бо корд мусаллаҳ ба хонандагону омӯзгорон ҳамла кард. Бар асари ҳодиса 2 нафар ба ҳалокат расида, як каси дигар маҷрӯҳ шуд. Тафтишот муайян намуд, ки ҷинояткор хонандаи 18-солаи мактаби мазкур буда, пас аз ҳамла ба ҳамсабақону омӯзгорон аз маҳалли ҳодиса фирор кардааст. Кормандони мақомоти полис дар рафти гузаронидани амалиёти махсус силоҳбадастро боздошт намуданд. Сабаби даст ба амали ҷиноӣ задани силоҳбадаст муайян нест. Оид ба ин ҳодиса парвандаи ҷиноӣ кушода шуда, тафтишот дар ин самт идома дорад. дар шаҳри Петропавловски ҷумҳурии Қазоқистон майдони футбол оташ гирифт, ки боиси захмӣ гардидани як нафар гардид. Алангаи оташ беш аз 2000 метри мураббаъро фаро гирифта, якчанд техникаҳои атрофро нобуд кардааст. То ҳол дар бораи сарзадани сӯхтор маълумот дода нашудааст. дар Индонезия вулқони Ибу хуруҷ кард. Чангу ғубори он ба баландии 4 километр дар фазо панг гардидааст. Вобаста ба ин кормандони хадамоти дахлдор 3000 нафар сокинони наздики вулқонро ба ҷоҳои бехавф кӯчониданд. Коршиносон изҳор медоранд, ки фаворазании вулқон ба парвози ҳавопаймоҳо зарар надорад. дар маҷмӯъ дар ҳудуди Индонезия беш аз 500 вулқон мавҷуд аст, ки аз ин шумора 130 вулқон пайваста хуруҷ мекунад. дар анбори нигоҳдории яроқу муҳимоти ҷангии музофоти олигини Куба таркиш рух дод. бар асари ҳодиса 13 хизматчии ҳарбӣ ба ҳалокат расида, чанд каси дигар ҷароҳат бардоштанд. аз зарбаи таркиш биноҳои атроф қисман зарар диданд. ба гуфтаи кормандони сохторҳои қудратӣ, эҳтимол расиши кӯтоҳи ноқилҳои барқӣ сабаби ба амал омадани таркиш дар анбор гардидааст. дар маҳалли ҳодиса кормандони хадамоти дахлдор барои муайян намудани сабабҳои рух додани таркиш фаъолият доранд. аввалин киштии кайҳонии ширкати Blue Origin парвози санҷишии худро муваффақона анҷом дод. тӯли 1 дақиқа киштии Blue Origin модули вазнинро ба мадори замин баровард. ба иттилои мутахассисон, парвози мушаки мазкур қадами бузург барои амалисозии лоиҳаҳои парвоз ба моҳ мебошад. дар як маркази савдои пойтахти Индонезия шаҳри Ҷакарта сӯхтор сар зад. дар натиҷа 7 нафар бенишон гардида, чанд каси дигар захмӣ шуданд. аз рӯи маълумоти расида, сӯхтор шабона дар як ошёнаи бинои маркази савдо ба амал омада, дар муддати кӯтоҳ ошёнаҳои болои онро фаро гирифтааст. вобаста ба ин, кормандони хадамоти дахлдор мизоҷону кормандони маркази савдоро ба ҷойҳои бехавф кӯчонидаанд. барои хомӯш намудани сӯхтор, кормандони хадамоти оташнишонӣ бо техникаҳои махсус фаъолият доранд. сабабҳои сар задани сӯхтор муайян нест. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор ба анҷом мерасад. шаби хушу рӯзгори осоишта насибатон бод. саломат бошед. имрӯзҳо дар бисёре аз кӯдакон норасоии калсий дида мешавад ва агар шумо дар кӯдаки хеш чунин аломатҳо ба монанди заифии умумӣ, натиҷаи ғайриқаноатбахш дар таҳсил, зуд хасташавӣ, калсий норм ба фарзанди шумо кӯмак мекунад. калсий норм маҷмӯи беназири калсий ва витамини D3 барои мустаҳкам кардани устухонҳо, дандонҳо ва афзоиши қад. аз дорухонаҳо пурсон шавед.